донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон аз марказҳои бонуфуз ба ҳисоб рафта мутобиқ ба талаботи бозори меҳнат мутахассисонро омода мекунад. донишгоҳ дорои шаҳодатномаи аккредитатсияи давлатӣ ва байналмилалӣ буда имконият ва шароити хуби таҳсилро дар синфхонаву лабораторияҳои муҷаҳҳаз бо истифода аз технологияҳои муосири инноватсионии таълим, баҳрабардорӣ аз низоми мукаммали шабакавӣ ва технологияҳои иттилоотӣ муҳайё намудааст. дар донишгоҳ таҳсилоти фосилавӣ, марказҳои омӯзиши аврупо ва забонҳо, компютерӣ ва тестӣ, парки технологӣ, варзишгоҳ, хобгоҳ фаъолият намуда шароити мусоид барои фароғату таълим роҳандозӣ шудааст. машғулиятҳо бо иштироки устодони варзида ва соҳибтахассус баргузор гардида имконияти идомаи таҳсили донишҷӯён дар донишгоҳҳои бонуфузи хориҷӣ, кор бо барномаҳои байналхалқӣ, таҷрибаомӯзӣ дар корхонаву муассисаҳои пешқадам фароҳам оварда шудааст. донишҷӯён метавонанд дар курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзӣ, ҳунаромӯзӣ ва ронандагӣ таҳсил карда дар маҷмӯи зебову замонавии варзишӣ машқу тамрин намоянд. донишҷӯёни донишгоҳ ғолибони озмуну олимпиадаҳо, мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ дар сатҳи таълиму тарбия, илм ва варзиш мебошанд. рамзи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 110 қарор дорад. донишгоҳи мо ояндаи дурахшони шумост.